бисёри вақт хатогира мо дар чӣ дидем? Одам мебиёя айнол ё ки айнолам не. Одам мебиёя 20,000 кор мекуна айнол то 50,000. 50,000 калон неста як моҳда. Лекин дарс мебиёя, мақсад чӣ мемона? Ма бояд миллионер шавам. Ҳозиражда партояни мақсадотона. Қалан ҳозиражда. Ҳозиражда. Лекин барои чӣ? Барое ки як маи зур астай страдание, норозӣ будан. То есть мо страдат мекунем. То есть мо факти ки дорем, факт чи ай? Ҳолати ки ҳозир ҳаст. Мо факти ки дорем, ай мо факт розӣ нест. А страдания формулаш чи ай? Мисол факт шумо 10,000 сомон кор мекунед. А потенциала чанд мемонед? Ма бояд ки шавам? Ма бояд миллионер шавам. Разницаи байни ҳамӣ ва ҳамӣ уровени страданияи шумо мешавад. То есть шумо депрессия мешавед. Барои чӣ? вақте ки шумо $10,000 даромад доштагӣ бошед, номақсади миллионер шидан қатъи зиндагӣ кунед, шумо ба $2,000 розӣ мешед ё не? Лекин аз $1,000 ба $2,000 гузаштан натиҷаи хубе ё не? Беҳтарин натиҷае. То XD кадӣ. Фикр кунед ки мақсадтона шумо на ин ки миллионер шидан бимонед, а просто чихе мо XD кунем, чихе мо яга д кунем, а дра мо чихе 4 кунем, а 4 мо чихе 8 кунем. То есть методи ки мо дарс метем, на ин ки миллионер шавӣ, а уе ки яга д кунӣ, дра 4 кунӣ, 4 8 кунӣ, 8 16 кунӣ, ам рафтан бигирӣ, қадам ба қадам.